Все кебаб этого я не знаю просто. Дар Санкт-Петербург я груджа анони миллатгаро дар яке аз боғҳои шаҳр ба муҳоҷири миҳнати тоҷик ҳамла намуданд. Дар ин хусус сомонаи 78 ру ба манбаъ дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ такя намуда иттило медиҳад. Қазияи мазкур санаи 4 ноябр дар боғи Екатерингоф рух додааст. Чӣ тавре ки маълум гардид, 6 нафар ҷавонон ба шаҳрванди 30 солаи Тоҷикистон бо балонаки газдор таҳдид намуданд ва агар ба ватанаш барнагардад, ба қатл мерасонанд гуфта таъкид карданд. Ҷинояткоронро рӯзи панҷшанбе 14 ноябр дастгир намуданд. Парвандаи ҷиноӣ тибқи моддаи авбошӣ оғоз гардид. Яке аз дастгиршудагонро, ки алҳол 17 сола мебошад, пушти панҷара ирсол намуданд. Айни замон ӯ дар боздоштгоҳи тафтишотӣ қарор дорад. Ба дастгиршудагони дигар, ки 15-16 сола ҳастанд, алҳол чораи ҷазо татбиқ нагардидааст.